дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба рушди соҳаи саноат, бунёди корхонаву коргоҳҳои нав, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда, соҳибкорону сармоягузорон бо истифода аз сабукиву имтиёзҳои пешниҳоднамудаи ҳукумати мамлакат дар татбиқи ҳадафҳои созанда саҳми арзанда мегузоранд. солҳои охир ба бунёди корхонаву коргоҳҳои истеҳсоли пойафзол таваҷҷӯҳ равона гардида, ҳаҷми истеҳсол низ давра ба давра бештар мегардад. тибқи иттилои мавҷуда ҳоло дар Тоҷикистон 21 коргоҳу корхонаи истеҳсоли пойафзол фаъолият доранд. Дар вилояти Суғд шумораи коргоҳу корхонаҳое ки ба истеҳсоли пойафзол машғуланд 11 адад буда, то охири сол дар назар аст ки боз чанд корхонаи нави пойафзолбарорӣ ба истифода дода мешавад. Давоми 10 моҳи соли равон дар вилояти Суғд 335 000 ҷуфт пойафзол ва пойафзоли резинӣ истеҳсол гардида, суръати афзоиш нисбати соли 2022 117%-ро ташкил медиҳад. бо дастгирӣ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2022 дар вилояти Суғд 3 коргоҳи истеҳсоли пойафзол ба фаъолият оғоз намуда буд. соли 2022 дар шаҳри Исфара бо иштироки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи пойафзолбарорӣ ба зеб ба истифода дода шуда буд. дар коргоҳи мазкур тавассути хатҳои нави истеҳсолӣ дар як сол зиёда аз 6 000 ҷуфт пойафзоли чармӣ истеҳсол карда мешавад. дар ин коргоҳ беш аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. бо дастгирии сарвари давлат ба хотири таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулотҳои ватанӣ мо коргоҳи пойафзолбарорӣ ба зебро таъсис додем, ки аз чарми тоза бо нархҳои дастрас ба бозори дохилӣ пойафзолҳо пешниҳод менамоем. зиёда аз 50-60 намуд пойафзол истеҳсол карда мешавад. асосан дар ин коргоҳ пойафзолҳои мардона бо андозаи аз 39 то 44 пешниҳод карда мешаванд ва занона бошад аз андозаи 36 то 40 пешниҳод карда мешавад. коргоҳи дигаре ки ба истеҳсоли пойафзол машғул аст, ин коргоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Исфарасаман мебошад. иқтидори истеҳсолии он дар як сол 50 000 ҷуфт пойафзол мебошад. дар коргоҳ 50 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. гуфта мешавад ки пойафзоли истеҳсол гардида ивазкунандаи воридот буда ба содирот негаронда шудааст. 80% пойафзоли дар коргоҳ истеҳсолшаванда ба хориҷи мамлакат содирот шуда, боқимонда дар бозори дохили ҷумҳурӣ ба фурӯш гузошта мешавад. аз фаъолияти коргоҳи пойафзолбарории маҳина дар шаҳри Гулистон қариб як сол сипарӣ мешавад. коргоҳи мазкур аз ҷониби соҳибкорзани ватанӣ Ҷаннатой Абдалиева ташкил гардааст. гуфта мешавад ки тавассути дастгоҳҳо дар як рӯз зиёда аз 300 ҷуфт пойафзоли чармӣ истеҳсол карда шуда, дар ин коргоҳи пойафзолбарорӣ зиёда аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста соҳибкорону сармоягузоронро ҳидоят мекунанд, ки дар самти бунёди корхонаву коргоҳҳои пойафзолбарорӣ ва таъмини бозор бо маҳсулоти ватанӣ саҳми бештар гузоранд. зеро дар Тоҷикистон тамоми шароит фароҳам буда, танҳо ташаббускорӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ дар амалӣ шудани нақшаҳои нек мусоидат мекунад. талабот ба пойафзол дар 4 фасли сол буду мемонад. бунёди коргоҳу корхонаҳои пойафзолбарорӣ барои пурра таъмин намудани бозори дохилӣ ва содироти он ба кишварҳои дуру наздик ба рушди иқтисоди миллӣ мусоидат мекунад.